Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Иди Қурбон омаду дар Макка ҳаҷи акбар аст. Дӯстонро табрик кардан суннати пайғамбар аст. ҳамаи мардуми Тоҷикистони сарбаланди азизма, ҳамаи мардуми мусалмона ба ин рӯзи ид табрику таҳният кардани ҳастаму аз Аллоҳи таоло дуо кардани ҳастам ки Аллоҳи меҳрубон ҳамаи мо шуморо умри дароз, тани саҳат, мағзи солим, хушиҳои зиндагӣ насибу рӯзӣ мо мегардона. ҳамаи мо шуморо рӯзмона мисли ҳамин рӯзи ид ҳамавақт хурсандӣ, сейрию пурӣ вақти хуш бигардона. Аллоҳу акбар. Зинда бошед бародаро. хоб имрӯз рӯзи иди Қурбона, алҳамдулиллоҳ рафтем намози иди Қурбона хондем. хоб яду хонада дуо фотиҳа кардем. иншоаллоҳ ба амри худо бо мерем дуо фотиҳа мекунем. табрик кардем мардума. хоб барои иди Қурбон, барои хоб ҳаҷ, хоб яду сухан гуфтанӣ ҳастам, чени фаҳмишам, чени донишам. хоб баъд аз бисёр суханҳоро аз саргузашти худам ба бинандагон, ба мухлисон хоб навор мекунам, суҳбат мекунам, пешкаш мекунам ки бисёр саволҳо метиҳанд. ва вақте ки мо умраро адо мекардем, хоб бо ҳамроҳи шӯҳраҷон ва раҳмати боби ҳоҷи Абдураҳмон дар Маккаи Мукаррама, Мадинаи Мунаввара, ки қариб 3 моҳ боз мо дар оҷа будем. хоб ҳаҷ мекардем. ба ман саволе додан ва комментаре нависандан гуфтанд ки бобо ту чӣ пешпуртакӣ мекунӣ? мегӯй падару модарам зинда аст. оё падару модарта ба ҳаҷ набурдӣ? худ рафта оҷа мисол гап хабаркесиам хеле савол додан ё ки гумон кардан. ва алҳамдулиллоҳ ман ба ин саволи шумо, ба ин гумони шумо чунин посух метам ки алҳамдулиллоҳ соли 1997 хоб мошини жигулима фурӯхта, хоб падари меҳрубона бо ҳамроҳи рафиқонаш аз ҳами деҳа қариб намедонам чанд кас буданд. хоб мана бо раҳбаладӣ ҳоҷи Маҳмадалӣ хоб дар мошини хоб чӣ буд, рафик набуд, як рафик не дига, хеле мошинҳо ҳамҷа соз кардан ва мошин қатъи рафтагӣ падарам дар хоб бо ҳамроҳи рафиқонаш ҳаҷи фарзира ба ҷо омадагӣ хонада хоб шишта дуову дуруд мекуна болои сари фарзандош. алҳамдулиллоҳ ҳаҷа кардагӣ падари меҳрубонам. соли 2008 насиб дай худо хост ман қатъи модари меҳрубонам, қатъи завҷаи меҳрубонам ҳаҷи фарзӣ рафтем. хоб 31 рӯз дар заминҳои муқаддас ҳаҷ кардем. хоб бо хеста омадем ба ватан ки ҳозир модарам давлати пирӣ мерона, қатъи падарам дар ҳаққи ман ҳамавақт дуогӯ аст. мисол шумо гумонҳои бад накунед. хоб алҳамдулиллоҳ ҳаҷи фарзиам кардагиам ва насиб будай имсола мо рафтем қариб 3 моҳ такрорам шавад дар сарзамини муқаддас Маккаи Мукаррамаву Мадинаи Мунаввара хоб умрара ба ҷо овардем. хоб баъд мо меистодем дар оҷа то ҳаҷи фарзира ниятҳо буд бестем. хоб бобои Абдураҳмон хела монда шид, хела ватана ёд кард ва ӯ хост ки ба ватан биёяд. баъд шӯҳраҷон истоду ман гирифта бобои ҳоҷи Абдураҳмонро ба ватан овардам. вай дар ватан дар ҳамун ҷои хоби худаш 2 шабонарӯз мисол дар оҷа вахшӣ кард, зиёраташ кардам, суҳбатҳо мекард, вақташ хуш буд. ва шаби 3 хоб аз ин дунё чашм пӯшид. худо раҳмату мағфираташ куна, бобои ҳоҷи Абдураҳмона ҷоша ҷаннатулфирдавс гардона. ниҳоят одами бузург буд. вай мисоли суханҳои маро ҳоҷи Шӯҳрат тасдиқ мекунад ва дар бораи инҳо иншоаллоҳ ман наворҳо мекунам. аллоҳи меҳрубон ҷаннатулфирдавса боз ҳам ҷои ҳоҷи Абдураҳмонӣ бикуна ки бисёр одами
зур буд ма олибо навор мекунам барои ин. хоб ҳозир фаҳмидаистем ки дар сарзамини муқаддас ҳоҷиё бисёрш ҳаракат доранд ки ҳаҷи фарзира ба даст биёранд, ҳаҷи фарзӣ кунанд. хоб дар унҷа бисёр мақомотҳо сахт шудагиянд, бисёр дар унҷа вай кистанд сахтгирӣ кардистанд, бисёр ба мушкилӣ дучор омадаистанд. ҳоҷиё хабарҳо мебиёяд ба ман. дуогӯ ҳастем ки аллоҳи меҳрибон меҳнатҳои инҳоро зоя накунад, аллоҳи меҳрибон роҳ кушода шавад, хоб дили ҳамун мақомдорои Макка мулоим шавад, то ки ин ҳоҷиёи моро бимонанд ки рафта ҳаҷ кунанд, ҳаҷи фарзира ба ҷо биёранд. дар бораи суханҳо барои Макка, барои сардорои Макка, барое ки пешвозгириҳои сарличҳое ки сарҳошона тов медоданд, бисёр асабӣ ҳастам, бисёр асабӣ ҳастам, астағфирллоҳ мекунам. бисёр коро безебай вақте ки ба як умеду орзу мисол рафтиянд ки ҳаҷ кунанд, моншен бираванд ҳаҷ кунанд, авф кунен бираванд ҳаҷ кунанд. ма суханҳои бисёр дорам, астағфирллоҳ мекунам ва даст боло мекунем ки аллоҳи меҳрибон мушкилҳои ҳоҷиёро осон бигардонед. аллоҳу акбар, ки муддати 3 рӯз бояд ино рафта ҳаҷи фарзира ба ҷо биёранд. хоб бародаро, бо чӣ гуфтанӣ ҳастам? мехоҳам суханҳои бисёр дорам, не ки дар бораи ин камбудиҳое ки мешавад дар ҳаҷ ва фармонҳое мешавад дар ҳаҷ ва беҳурматиҳое мешавад дар ҳаҷ. фақат астағфирллоҳ мекунам, болои навор намебиёрам. ва ёддоштҳои ман иншоаллоҳ барои 3 моҳ дар ҳаҷ будам, чӣ пастию баландиҳоу чӣ камбудиҳоу чӣ пешравиҳое ки буд дидум. худо ба ман сабр диҳад. астағфирллоҳ мекунам. хоб ҳозир ман мисол вай кесам қуръон хондаистам ба таври худам, чунин мефаҳмидагим, чунин медонистагим. алҳамдулиллоҳ. хоб қуръонро мекушоему якду сухане дар бораи қуръон мехоҳам ки фақат қуръон бихонам. худованд маро ҳидоят кунад ва сухан чунин мефаҳмидагим, чунин медонистагим аз рӯи қуръон бихонам. бародаро, аз шумо хоҳиш мекунам ки бисёр сарзанишам накунед. ман чунин фаҳмишам, бисёр қуръон мехонам. як бародар хеле комментарияи хуб нависонда, гуфтае ки қуръонро хондаву тафаккур кардаву фикр кардаву мисол баъд сухан кардан дар кор, гапи ҳавоӣ гуфтан дар кор нестай. алҳамдулиллоҳ чунин медонистагӣ манам қуръон мехонам, марам мехоҳам қуръон бихонам. қуръон фақат барои домлаҳо нест, қуръон фақат барои шайхҳо нест. қуръон касе ки ла илаҳа иллаллоҳ муҳаммаду расулуллоҳ, худо як аст, ягона муҳаммад расули барҳақ мега, қуръонро бояд бихона. хоб имрӯз ид аст, дар бораи иди қурбон камтарак сухан мекунам. хоб албатта дар ин қуръон омадагие ки мисол амо иди қурбон ба кадимхотир нозил шудагиай, хоб чӣ хел нозил шудагиай, ҳамаш мухтасаран гуфтагиай. домлои ширин сухан албатта мекован меёванд, ман намедонам кадом суратай, кадом ҷошда намедонам, хайр чизе ки ҳаст ман ҳамро мегӯм. иншоаллоҳ ба амри худо мехоҳам ки қуръона ҳифз кунам, қуръона бихонам. хоб ҳамиқа медонам ки иди қурбон ба хотири ҳазрати исмоил алайҳиссалом шудагиай, яъне ки барои хотири ин вақте ки ҳазрати иброҳим алайҳиссалом мисол хоб мебина, бародаро вай медонанд, домлаҳо медонанд, хоб мебина ки писаразро қурбонӣ кун. хайр ин имтиҳони худовандиай, ва камтар короткош мегирам. баъд мебара ҳазрати исмоила мебара дар амо ҷои муқаддас, мега ки забҳш мекунам. ҳазрати исмоил мега ки хоб мега падарҷон, мара рӯ масини замин хоб кун, то мара забҳ кунӣ ки ма тура чашмиро дар чашми ту нарасаву ту мисол чашмои мара биниву меҳру муҳаббати падарӣ ҷӯш бизанаву дар амри худо ягон саҳве кунӣ, ягон дастат биларза. хел қиссо ҳастанд. вақте ки ҳазрати исмоила ҳазрати иброҳим алайҳиссалом корда дар гулӯш мемонад,
و میگه بکشم کرد نمیبره. هرچند که میزنه میکشد و میکنه نمیبره. بعد میگیره کرد در سنگ میزنه، سنگ دو پاره میشه. میگه ای کرد برای چی نمیبری؟ من تأخیر کردم با امر خدا مثل تأخیر کردم، چرا گلوی حضرت اسماعیل علیه السلام نمیبری؟ میگه که های ابراهیم گپی تو رو گوش کنیم که گپی خالق یکتا را، گپی آفریدگار را، گپی پروردگار را، گپی الله بزرگ را. وقتی که تو میگی ببر، الله مهربان به من 70 بار صدا میدهد که نبر نبر. من گپی خالق خود را مثل انا اطاعت میکنم. همین وقت حیران میمونه حضرت ابراهیم علیه السلام و نگاه میکند که از او طرف مثل یک گوسپندی را حضرت جبرائیل علیه السلام قشقاری را میبیارد به نزد حضرت ابراهیم علیه السلام و میگه بر ایوازی مثل پسرت من از بهشت امر شد که من این گوسفند را قشقار را قربانی کنیم. خب در اینجا مثل انا وای خونده میشه تکبیری تشریق میگن اگر خطا نکنم. الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولی الله الحمد میگه. خب حضرت ابراهیم علیه السلام خب کرد میگیره، گوسفند را قربانی میکنه. از اون محل تا امروز سنتی حضرت ابراهیم علیه السلام است که خب اسماعیل از همون محل تا حاضر اسماعیل ذبیح الله عنوان میگیرد. برادرو اگر خطا باشد هزاران بار بخشش میگم. اگر یگان جا خطا کرده باشم شما میتونید که اصلاح کنید. برادرو میخوام که قرآن خونم. خب رولی درست‌تر شید. خب برای همین باز یک بار دیگه همه شما رو با این ایدی فرخونده، با این ایدی نازنین، با این ایدی سنتی خب جنوبی حضرت ابراهیم علیه السلام، حضرت اسماعیل علیه السلام که ما تا امروز جشنش میگیریم و الله مهربان با این سبب گناههای ما رو عفو میکنه. تبریک و تهنیت میگم. خدا نگهبانتون باشه. زنده و سربلند و خانه آباد باشین تا عیدهای دیگر، تا عید قربان دیگر. الله مهربان ساق سلامت نگهمون داره. الله اکبر.